Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Ин хитоб ба тамоми мардуми ёмон, як мусафеди касалира як бор аспу мурда гуфта видео кара будем партофтен. Хай хандидан мардум хай хандовар буд ё хандовар набуд, прикол буд набуд, ира худо медонад. Ба ҳама шумо хитоб мардуми ёмон, ҳамин одамое ки ҳамин бародаре ки касалия бечора Раҷабалӣ ном дорад, чӣ ном дорад мусафед, ҳамира дар ютуб нашр мекунед, дар инстаграм, телеграм, ҳар ҷода мепартоем видео мекунем. Як бор ай Аллоҳ натарсиден шумо ки ҳамин кора мекунед. Ман ҳам метавонам ки ҳамин видео аввал мусафеда монум дар ин наҷа барои просмотр шуда ё ки барои лайк шуда гирум ҳам мусафеда монум. Лекин ман намемонам. Ман дар чанд бародаро партам ки ака бинин ҳамира ёвониҳои худшон видео кара дар ютуб партофтесиян, дар ҳар ҷо дар инстаграму дар тиктоку ҳар ҷода масхарабозӣ доранд. Бародаро, бо мегӯм ам хеле коротро накунед. Мардуми ёвон, касе ки ҳамин мусафеда сёмка мекунад пеши раша гирен гав занед ки кори туғрӣ нест. Як касалии бечораро мебурем дар ютуб нашр мекунем, мегӯем ки девона бояд бурукпӯшиёша нишон лесиям, бо бурукпӯшиёша нишон лесен. Шумо Аллоҳ наметарсед? Шумо як бор фикр кунед ки фарду рӯзи қиёмат ҳар як и кори карагитон малоикаотон нависесанд дасти чапу дасти рост, ҳар як движениятонда ҷавоб мегӯед. Накунед мардуми ёвон. Чандин бародаро партанд ки ҳамин бародарро нигоҳ кунед, ҳамин ҳам мусафеди бечораи касалира дар ютуб партесиянд. Бовар кунед кори хуб нест. Якумш ки шумо ҳамин мусафеда пас задестед, дуюмш ки миллати тоҷика пас задестед. Дигар миллатҳо мебинанд ин видеои шуморо, мегӯянд тоҷикҳо ҳам хеле одами касалии худшона издеватсия ва прикол мекунанд. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳ бошад. Гапи ман дар ягонта сахт раста бошад бахшиш, лекин ҳам хеле мусафеди касалира чандин бор мепартоед, дар ҳар куҷо издеватсияш мекунед. Камтарак ай Аллоҳ шарм кунед. обод ва сарбаланд бошед. Ман ягонта тона гапи баланд, гапи сахт гуфтанӣ нестам ки мисол ягон дашном кунем ё ки гум ки ҳамин одами сёмка карагира ҳамин мусафед занша фалон кунад. Хеле гапҳо ман намегӯм. Просто накунед ҳамин кора ки ҳамин кортон кори хуб нест. Тамоми миллатҳо мебинанд, мегӯянд ҳамин тоҷик шуморо бинед. ҳамин рӯз як қирғизбачаам нишон дод дар тикток, ҳамин мусафед либос пӯшондеся, як бурука пӯшондеся, бо як буруки дигар кашидеся. ҳамин коротон вообще ай рӯи ягон қоида дар ягон рамка туғрӣ намебиёяд. обод ва сарбаланд бошед. ман вақт дар хизмати шумоам. просто мардуми ёмон, шумо ҳамин кора пеши раша хутон гиред. ман дар Россия ман ки наша ки ҳар як сёмка кунад бурам ягон гап гӯм. шумо ки дидем ки сёмкаш дорам, гӯем ки бародар ҳамин кор намешавад удалед ки видеото. обод ва сарбаланд бошед. ман дар хизмати шумо.